ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мо. Иншалло камакаса хубу тансият ҳастед. имрӯза видеои мо чхеле ки мебинед ҳама борҳои ман барои хонаи худам заказ кардам. ин чизҳоро барои ки ид аст, барои тоза кардани хона. чхеле мебинед инаш барои ванна, инаш барои газ, плита, дег, ҳама чизро сафед мекунам гуфта таъриф кардан. ман ҳам гирифтам, барои фурӯш гирифта будаму, вале барои хонаи худамро тоза кардан гирифтагӣ набудам. инаш хеле медонед барои стиральни машина, барои бели и барои ранга бӯйшам ҳам бӯи нағз ана доғҳоро тоза мекунад. барои ана амин аз инҳоям заказ кардам. ба ман ябор аз ин чизо падарка омадагӣ будан, истифода бурдум, беҳад маъқул шуд. барои амин и дафъ барои худам заказ кардам. ин чӣ хеле мебинед, инош собун, ана инаш бошад шампун. шампунашам беҳад шампуни нағз. аз фурсат истифода бурда барои худам дар ид якта сковородкаи нав аз фирмаи Фаберлик заказ кардам. чӣ хеле ки мебинед сковородкаи нағз, материалашам нағзу мана дарунаш чӣ хеле мебинед, хеле гладкий нағзе хушрӯй, просто медонед краскаш як чӣ хеле дига сковородка дарунашон рӯждай ко хеле нестай, дарунаш камтарак хеле чӣ хе гӯям краскаш дигахе кардагиайда, не ки хе сковородкаи нағзе беҳад нағз маъқул шуд сковородкашам. вале ман даже кушодагӣ не, аввал хостам ки ба шумо нишон диҳам, баъдан истифода мебарам. майдаҳак удобни мо бо ҳамроҳи шавҳарам 2 нафар тоқат кришкаш майда сарашам заказ кардам, калонша заказ накардам. даже кушодагӣ не, ҳозир мекушоям якҷоя мебинем кришкашам. ана ман кушодам, бинед чӣ кришкашам нағз, ман гирдош ҳамаш резин. барои одамои кӯдакдор беҳад нағзда нағз хушрӯ. барои як поёндам агар ки монед намешиканад. инҷош ки резини ки ҳаст ба қувват беҳад нағз маъқул шуд сковородкашам. мана дарунаш бинед худатон чӣ сковородкаи нағз 3 расветка дорад. манами алифгӯш ҳастай 3 расветка озма светошон нишон метиём чӣ хеле свето дорад. манами мебинед на светош мебошад авокадо оливковый и еще вот этот как его называется тера или что там, оливковый, авокадо и тера. 3 расветка дорад, 3 свет дорад. дарунаш акберношон ҳамаш як хел, мана тагашам нағз беҳад нағз. ягон хоҳишмандо бошанд, агар заказ кардан хоҳанд ё ин ки дар фирмаи Фаберлик кор кардан хоҳанд, метавонед ки дар комментария нависед. ҳатман ман ба комментҳои шумо ҷавоб мегӯям. заказо бошад марҳамат, чӣ ки мехоҳед заказ кунед, сковородка ё ки средство ё ин ки шампун, духи, чизе ки ба шумо лозим аст, метавонед ки заказ кунед. аз фурсат истифода бурда ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам ки гази ман чӣ хел ин, лекин ба фикри ман ки тоза намешавад. онҷае ки шумо мебинед сӯхтагиай я просто алиш кардан дар кор. ман якчанд бор чӣ кардам дига средство кати наштами ягон равған пардаги инош меравам, наминҷои сӯхтагиш намерад. хай ҳозир боба ин як бор попробуем мекунем средствои Фаберликати. чӣ хеле ки мебинед мана гази ман алло шуштагӣ нест.
Hozir biz sredstvoyi mana min Faberlik من یک بار попробовать میکنم کنی چه خیلی میشود. به حد تعریف کردن. من یک بار دیگه باز میگویم که برای فروش گرفته بودم اما خودم استفاده بردگی نیستم. حاضر من میشویم رزولتاتش یک جویم میبینیم کنی چه خیلی تازه میکند. انا مرحمت رزولتاتش رو خودتان بینید. من جایی که میبینید کمتر خیلی سیاه شدگی هم یگان روغن یگان چی داشته باشه تازه میکنده. به حد سرستوی نقصمنده محقول شد. این گاز موازی چی کردم شه ایم سرستوی شکل موندم دیام уже معلوم شدیسته منه توزه کدیسته از یک 10 minut بریسته بعد میشکم توزه میکنم شه. اینه جودم شکیدم خیلی توزه میکنم و اینه جای سوختگی خیلی خودش دمی گاز سیاه شدگی نمیشه توزه. ای خیلی داغوی روغن باشه چیزی باشه توزه میکنه.